ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо бори дигар. Рости дӯстони азиз, ман намехостум ин видеоро пешниҳод кунам, зеро ки хеле кам ба навор гирифтам. Имрӯза видео чӣ хеле ки аз рӯи амин аблошкаи видео аллакай шумо дарк кардед, дар бораи либосҳои кӯдакона мерава. Аз сабабе ки бисёр аз амин подписчикони мо хоҳиш карда буданд, илтимос карда буданд ки дар бораи либосҳои кӯдакона ман ягон видео кунам, баъд пешниҳод кунам. Ва имрӯз ба ҳамин мақсад ман барои ҳамин ба навор гирифтани либосҳои кӯдакона корвон рафта будам, вале мутаассифона чанд ҷое ки ман рафтам, ҳамин иҷозат нашид ки ман ҳамин либосҳои кӯдаконара ба навор бигириму пешкаши шумо кунам. Аз ҳамин сабаб ҳамин як ё ду ҷое ки ман ба навор гирифтам ҳамагӣ 4-5 дақиқа шидагиай. Аз ҳамин сабаб ман дар аввал нахостам ҳамин видеоро пешниҳод кунам, вале боз ҳам бисёре аз ҳамин тамошобинон хоҳиш карданд. Аз ин рӯ ман ба шумо пешниҳод мекунам ин видеоро. ана дӯстони азиз, анаминҷа мо бозор да будем. Анамин костюмҳои ҷинс, ин бори хитояй костюмчаҳои ҷинс, ҳам бачагона, ҳам духтарона. И панҷум дарвоза аз тарафи элегант, аз тарафи мираж, панҷум дарвоза рядои охиронай. Ряди охирони анамин дарвозае. Бинед ё 56 сомонӣ оптумуш. Бори хитояй костюмҳои беостин. Костюмҳои остиндоро 60 сомон оптумуш. Оне ки беостинан, анам костюмчаян, ино 40-50 сомон. Анаи остиндора бинед и 60 сомонӣ. Беҳа ҷинсҳои хушрӯва ино. Марҳамат тамошо кунед то синфҳои 2-3. Ана инҷа да плашовкачҳо ҳастанд хеле барои боронӣ. Бинед ино 60 сомонӣ нархошон. Инам дарвозаи панҷумаи ряди охирон. Ана бинед 60 сомон ина ино барои духтарако ито синфи 2-3 мешава, размер дора. ана инаму дошт 45 сомонӣ. Ман нархи оптума гуфтаистам. Касое ки мехоҳед и ҳамин 10 сомон 15 сомон фарқ дора нархи дона. бинед чӣ хел хушрӯя 60 сомоно 55 сомоно барои духтарако. марҳамат ози бачагиам аст. пешниҳод мекунам бинед. анаи дигар рангшам ҳастай. розви баланд астай. ана инаму дастай. баъд сабзчаранг. ана инош бачагонаян. бинед инаи бачагиё ино 50 сомон 60 сомон иноям. бинед ито синфҳои 4-5 мешава аз синфҳои як боло. ана вая бинед анау майкачо ана инам дора бинед инаи майкои духтарона 25 сомонӣ. бинед хушрӯван. ана вай шубачо 120 сомон 150 сомон 100 сомон. бинед качо брижа доран ё бебриша 40 сомонӣ кати брижаошан. тояй и раҳмати калонду дарҷо инора бинед хушрӯван. ба дӯстони азиз ана ин намуд брижачо ҳастай аз 1 сола боло. анамин қатурак ҳамаш нархошон инора будай 10 сомонӣ. нархи оптумшама гуфтаистам. донада мумкин 12 сомон харед. баъд 8 сомона дора иҷа мумкин 8 сомонора донада 10 сомӣ харед шумо. ина дӯстони азиз назар андозед. инам охирон рияди панҷум дарвозаяй аз тарафи элегант, аз тарафи мираж панҷум дарвоза рияди охирон. тарафи шашум дарвоза омадан. анаи брижо ҳамаш 15 сомон 20 сомон. и аллакай то бачакҳои синфи 5-6 ҳаминора мешавад. ёра бинед инаи духтарона бинед 10 сомон. анаминам нархиш 10 майли хай нишон тиён ба биём бо бори оптум айни дуюм ряд ваё чанд я азиз. анаи тарафам назар андозед.
ана ин майкои остин дарозам 10 сомон 15 сомон. И алакай бори Узбекистонай, бори Тошкентай. Бинед 10 сомон 15 сомон анамин майкоҳо ҳастай. Баъд анаи спартивкора бинед, ана суратҳои Ҳабиб дора, дигар дора. Ино нархи оптимуш 20 сомон, донада 25-30 сомон. Дамои ки хоҳиш карда будед марҳамат тамошо кунед. ана инаму дӯстони азиз иам алакай бори Узбекистонай, нархи обтобиш анами спартивкачаҳои духтаронара 50 сомонӣ 45 сомонӣ нархҳои обтобиш. Брижача дора кати анамин ба якаш спартивкача. дӯстони азиз хоҳишмандо тамошо кунед. ана инҷа дана хеле куртачакҳои духтарона иноям 50 сом. ана аз ин тараф бо ҳастай куртои поповзадагӣ духтарако да ино аз 2 сола боло ҳастай. ана бинед ино нархҳошон 65-70 сомон нархҳои оптимуш. ино сифати хубтарак дора, сифаташ хушрӯтаракай. баъзе ҷода ҳастан арзонтар, вале ино сифаташ нақстаракай. ана вай курто 40-50 сомон, ана спартивко 50-60 сомон. ана ин тарафа бинед, ана ин поповзадагиам чуқи хушрӯай 60 сомон. куртачаш ито синфои 2-3 духтаракода мешава аз 2 сола. ана назар кунед дӯстони азиз, бинед. дӯстони азиз, чӣ хеле ки дидед видеои мо хеле ва хеле кӯтоҳ омад. ростӣ боз як бори дига ман такрор мекунам ки ман намехостам ин видеоро пешкаш кунам, вале бисёре аз амин тамошобинон ки хоҳиш карда буданд, анамин видеоро ман чӣ кардам, пешниҳодтон кардам. гарчанде кӯтоҳ ҳам бошад, як маълумоти кӯтоҳак барои шумо пешкаш кардам. мехоҳам ҳам қадар гап занам ки ҳамин масъалаи аз ҳама асосӣ буд ки ҳамин соҳибкоро бисёр иҷозат надоданд барои ҳамин видео кардан. гарчанде ман гуфтам ки ин фақат барои пешравии шумо яй ман пешниҳод мекунам. бисёр шахсо дар ҳамин ҷои шуморо гап мезанам, омада харидорӣ мекунанд, вале бисёре аз ҳамон одамоне ки ман пурсида будам иҷозат надоданд. аз ҳамон сабаб бахшиши зиёд он шахсоне ки хоҳиш карда будед ки либосҳои кӯдаконаро ман пешниҳодтон кунам, анамин қадар кӯшиш кардам, анамин қадар ба навор гирифта тонистам. дӯстони азиз, дар оянда боз ҳама кӯшиш мекунам ки анамин хоҳиши шуморо иҷро кунам. бисёре аз подписчикон дар комментарияҳо албатта ки менависанд дар бораи шарфҳо, дар бораи румолҳо, вале мутаассифона ваям иҷозат шидагӣ нест. он чизе ки аллакай шумо 3-4 бор вай хоҳиш карда истодаеду ами видео набровардестам, шумо фаҳмед ки сабаби асосиш иҷозат надодани анамон соҳибкоро ҳастад ки ҳамин чизоро ман ба навор гираму пешкаши шумо кунам. вале ман дар оянда кӯшиш мекунам ки анамин масъаларо ҳал кунам. дӯстони азиз, боз як хоҳиш дорам аз шумо, шахсоне ки анамин ба соҳибкорӣ машғуланду худшон дар мисол магазин, мағоза ё ки ягон нуқтаи савдо доранд, агар шумо ҳамин видеои моро тамошо карда истода бошед, подписчики мо бошед, агар хоҳиш дошта бошед, шумо ба мо нависед, ман ҳамин рафта ҷои шуморо ба навор мегираму нархи навоша пешкаши ҳамин подписчикони азиз мекунам, то ин ки дигаро дар бораи нархи наво бохабар бошанд. ин як кӯмаки шумо мешава, ин рекламаи шумо мешава, рекламаи ҳамин нуқтаи савдотон. албатта ки ин бепул аст, ҳамин рекламаҳое ки ман мекунам ин бепул аст. мисол ана дӯстони азиз, як бори дигар бахшиш ки видеои мо хеле кӯтоҳ асту гап зиёд. ман мехостам ҳамина ба шумо фаҳмонам, то ин ки бохабар шавед аз мушкилиҳои ба навор
гирифтани ман. боқии сарбаланду хунобод бошед.